Салом алейкум Парвиз. Алейкум салом. Нархора гавза Парвизҷон борои нава. Не борои нав 120 сомон ай пахтагиай. Барои ки Клиенто. клиентои шумо мо метонемш 110 сомон. Чандта ранг дорай бо? И зиёда аз 50 ранг дора. Дӯстони бори навай ҳоз як омадаги бо диққат тамошо кунед. Пахтаи тоза. Ин хеле вариантшам ҳастай. Ё шансмияй, я моям. И амид. Пахтаи тоза. Мо дарум борои нава. Ҳастай на бори жаткай фирмаи Кариҷа. Меган ира мақсад ҳама ҷода ҳастай. Барои ки 100 сомон 110 сомон дигар ҷо нахарем бин ай мо 85 сомон. Якм дастай. Нархи оптоиша 85 сомон. Рангош бисёр бо касе ки заказ карден дар WhatsApp рангоша интихоб кунен. Оптмам дорам. Доставка план либос боло ҳай. Ина бо диққат тамошо кунед. Ин ёш 120 сомон буд. Ин ёш 120. Бори новинка. Новинка. И ҳеҷ када нест. 100 сомон нархи оптоиша ина. Я одамош шанс меяд. Гарантия дора сифатошон вақт. Я одамаш аста, я одамаш. Ай я одамаш аста. Ин модель аста, бори нав. Я зиёда аз 20 ранг дора. Мисол мардона ва найда занона. Ҳамаи рангош аста. Бисёр рангош. Арзон. Дӯстон бо нигоҳ кунем бо дигар моделошам ҳастан хеле. Ё шанс меяд нархи гавза. Инош 180 сомон. 180 Распродажа ҳай. 180 сомон. Ё 4 та навчка чиқар медонем ё 250 сомон будам. Даши. Ин ай моделакҳои новинка аста. Бори нав. Омадаги 5 та расветка дора. Наша гавза. 230 сомон. 230 сомон. Ҳамаи рангш ҳаст. Ин ай модели дигаршай. 230 сомон. Ишан ранг дора? Ишам 5 ранг дора. Дӯстон ҳар як моделаш рангошон бисёр мо фақат ами ятаиша камера мекунем барое ки видеода вақт кам дар кора ба хотири ами рангошон хеле бисёра. Вибр бисёра бо хатон ай пеш меояд адрес бо якм дарозаи пажарка 4 рият дукони Парвиз. Ина бо диққат тамошо кунед. Сарчуқура гавза сарчуқура Парвиз. Сарчуқура ай чанд сар мешавад? Ай 60 сомон. Комплект. Доодама ана? Доодамое ки 100 сомон будан 80 сомон дай нази 60 мия вақт даят магазин дигар камера када биден 100 сомони будан. Ҳозир нигоҳ кунед 60 сомони. Як калон дорам, як майда дорам. Як чи барои савнаш барои рухокунина бо диққат тамошо кунед. Вариантошон бисёр сарчуқушон. Я чавой ки дӯстон тамошо кунед калониш бинед чӣ калони хушрӯа. Як табания дорад. Як табания дорад ки О як тайга. барои рухокунин беҳад калони хушрӯа. Ардаш комплект 60 сомон. 60 сомон рангошон бисёр ина. Рангош тамошо кунед чӣ бисёр рангошон. Покривалои новинка, нархи гавза, нархи оптоиша гавза. 550 сомон. Чанд ранг дора? Ду та ранг дора, сафед дорад, бежви дорад. Масад диққат тамошо кунед. Дастсафкарам мекунед, дастсафкарам дорем. Ина моделакҳои аруси новинка омада. Ина барои арӯсо касе ки ина тӯй пӯй дора ина марҳамат. Нархи оптоиша чӣ мекунем? 1100 сомон дан 1000 сомон ба хотири подписчико дака. 1000 сомон. Иш 900 сомон. Кадоме ки заказ кардания ба ана адиолора гавза нархи оптоиша гавза адиоло ина ё 220 сомон ба хотири подписчико беҳад ғавси хушрӯ ҳамаш зимне хеле ягон таштана как неста ина ё 250 сомон 250 сом хитоиша узбекиш неста ҳамаш доодама я калон ҳамаш доодама дӯстон я чизга гуфтарем ки узбекиш сифаташ кандтар безебтара хитой фабрикаш ба қувваттари хушрӯтара ино 160 сомон доодама доодамаи калон 160 сомон ино 230 сомон да ҳама ҷое ки мебинад 300 сомон 230 сомон ина ёш 250 сомон 10 килое ки мар меган ами 10 килое 250 сомон дӯстон лайк подписатсиро фаромӯш накунед адреси бозорам менависем номеро телефон мекунам занг занед